дар рӯзи якуми рақобатҳои навъи юнону румӣ дар доираи бозиҳои осиёӣ нахуст дар вазни 67 кг Фирӯз Мирзораҷабов ба майдон баромад. ӯ бо варзишгари ҷопонӣ Эндо Катсуаки нерӯ санҷида бо ҳисоби 0-10 ноком гардид ва ҳаққи ҳунарнамоӣ дар даври тасаллубахшро пайдо кард. Вале дар даври тасаллубахш низ аз гӯштингири қирғиз Раззоқ Бешекев ноком шуда аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. Сипас дар вазни 60 кг Тоҷикистонро Асламҷон Азизов намояндагӣ намуд. ӯ дар даври 1/8 бо варзишгари Қирғизистон Жоламан Шаршенбеков нерӯ озмуд. Дар аввали сабқат Асламҷон пешсаф буд, вале дар идома ташаббусро аз даст дода бо ҳисоби 5-8 мувоҷиҳаи шикаст гардид. Дар даври тасаллубахш Асламҷон бо намояндаи Корея Чун Ҳанҷаи Қувва озмуда бо ҳисоби 0-9 шикаст хӯрда дар ҳамин ҷо бо бозиҳои осиёӣ хайрухуш кард. узви дигари мунтахаби Тоҷикистон дар вазни 87 кг Суҳроб Абдулҳаев рақобатро аз даври чаҳорякниҳоӣ шурӯъ намуд. Суҳроб дар ин марҳила аз Сунил Кумари ҳиндӣ бо натиҷаи 1-9 мағлуб шуд. Ҳамакнун пагоҳ дар нави Гӯштини Тарзи Озод, Шакаршоева Ватансултон, Воҳидов Ҳикматулло, Кудиев Абдулмаҷид, Евлоев Магомед, Маҳмадбеков Раҳмонҷон ва Анақулов Фарҳод ба майдон мебароянд.